Ассалому алейкум дӯстони азиз, имрӯзанги навори мо боз дар бораи ғишти пухта мешавад. Тахминан мо як моҳ ёки як ним моҳ пеш ҳамин завод омада будем. Манзилимон шаҳри Левакан, яъне ки номи пешинаш Сарбанд мешавад. Баъди шаҳри Бохтар тақрибан 10 километр дуртар аст дӯстони азиз. Акнун мо дар инҷо бо аксия кардем. Навигари хуб аст, сифатошон бо нақш шидаги дӯстони азиз. Ҳозир сифатошро гап мезанем, нархошро гап мезанем. Акнун дӯстони азиз, ғишта якум очереди як эксперимент мекунем. Ҳамин чиз мешкана, намешкана. Биёед шумо бемалол шумо омада санҷиш гузаронед, чӣ хел аст сифатош штария. Мисол ҳозир як ташам хел мегирем, мепартоем, ҳамин мешканад ёки намешканад. Ай овозшам маълум аст, мақсад ки тахминан ин ғишти пухта 1000 градус гармида мепазад. Ира бинед овозша чӣ хел дарангас мекунад. Акнун дӯстони азиз, як бор сифатша гап мезанем, баъд нархоша тамошо кунед. Ина ягон ҷош ягон чӣ намешканад, худатон омада бемалол санҷида харидорӣ кунад мешавад. Дӯстони азиз, акнун нархоро мо аксия кардем. Тақрибан 1 моҳ пеш ҳамин навор карда будем. Нархаш 95 дирам буд. Ҳозир ина аксия кардем. Агар айноми канали Колхозобод ТВ гап заден, 85 дирам бор карда метиҳад, бепул бор карда метиҳад. Дӯстони азиз, шумо бемалол харидорӣ карда рафта мегиред. Касоне ки домсоз бошад, хонасоз бошад, марҳамат ҳамин завод омада бемалол бо нархи дастарс харидорӣ кунед мешавад. Акнун размерашо гап мезанем дӯстони азиз. Размераш дарозиш 25, бараш 12, ғаусиш 6 см мешавад дӯстони азиз. Бемалол омада харидорӣ кунед мешавад. даруни ин ба дохил мешавад дӯстони азиз. Ай чӣ тайёр мешавад, яхело савол метан. даруни ин ба хок хушк мекунанд, кӯмра хокаш хушк мекунанд ва кулола қимшаску лой мекунанд, яъне ки тандири сирх мекунанд. ҳамура қимша хушк мекунанд. Хулас сифаташ мустаҳкам мешавад. Тақрибан 1000 градуса ҳамин ғишти пухтамон мепазад. дӯстони азиз, мо ҷои печкаш омадем. ин завода ҷои основной корш, ҷои нозикошта хитои худшон управлёт карда местанад. ҳозир дар ҳамин ҷо хитоё печкаша истодагӣ, ҳар як ҳамин печкашда чанд градус местанад, чӣ хел мешавад, ҳамаша худашон назор карда местанад. дар ин ҷо ҳозир печкамон 1000 градуса гармида ғиштомон пазонеста. як бор нигоҳ кунед, мепаронед, тамошо кунед. як бор дигар наздиктар мебиёрем. ира бинед дӯстони азиз, дарона чӣ хел алои гарм аст. тақрибан 1000 градус гарм ҳамин дарона. ғиштои пухта барои аблисошни чинданӣ бошед. дар инҷо аблисош ҳам ҳаст. сирх мегӯен, зард мегӯен, сафед мегӯен, фарқ надорад. кадомаш маъқул бошад, заказ мекунед. нархи ҳамун 85 дирам бемалол бароишон бор карда метиҳад. сирхай, сафедай, мақсад зардай бемалол шумо харидорӣ кунед мешавад. нархош яхелаш барои аблисошни сирх мечинанд. сирхшам ҳастай. ҳамин видеода максимале поделиса кунед дӯстони азиз.